салому алейкум бародарони азиз. Ина дар ғарибӣ дастархони майдааки хушрӯаки базебаки мо. Ина марҳамат ба хонаи мо. оли ҳеҷ ки нарасида овқот ва ҳамаи чиз тайёр кардагӣ мондагӣ. Марҳамат биёед. ҳар кадоми шумода бо якта ҳамхел тайёр карда мешавад. Неша семечка меган. Ҳай иш торт неста, иш салати мара бихӯ дигар гап назан. Ишам салати семечка. Ҳай иш меваҳои аз боғи бишт. Иш фолодар бишт. Меваҳои бишт меган. Бохоҳад. Ана ина қанди конфати ширинӣ меган, ширинии шарқ. Хайно шарбат. Ана ин салати гуфтем мара бихӯ дигар гап назан. Дар ҳама иди қурбон беҳтарин ва хубтарин ва нафстарин ид тухум аст. Ид зебаш тухум аст. Дар урфу одат гуфтем ҳам гапо тухумҷангӣ меандозанд. Тухумҷанг меандозанд. Ана тик бачаҳо биёянд. мо аки интизорем ки бародарони мо биёянд. Имрӯз ҳамроҳи мо марҳамат карда аз ҳамин чизе ки мо пешкаш кардем нӯши ҷон кунану аз ана инош нӯши ҷон мекунанд. аз инош шукам сирак. ҳай оша бигирем бачаҳо. марҳамат. хай дар ин ғарибӣ ҳам қайдастмон меомад ина кардем. дигар чӣ кор кунем бародарон. хайда ками зиёдташ намедонам дар куҷо. ҳама шуморо табрик мекунем. шуморо ҳамин шумо мехостем ки як дуо бикунем. ҳамин мардуми шуморо дар ҳамин ғарибӣ ака ин мардуме ки дар инҷо санагар шуда худои толуқашон дароз кунад. рӯзи нек ҳама орзуе ки дорад худованд мекунад. хона демад.